ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоб дар хиёбони Исмоили Сомонӣ дар ана ҳамин бино. Бародарои гиромӣ, территорияш беҳад территорияи хубе, чораҳои равшан, так ҳама хизматрасониҳо, мактаби рақами 3 аст, маркази савдои иёвар ва роҳи боғи марказӣ. Территорияшда гап нест, маршрутҳои доимӣ дорад, 24 соата маршрут дорад. Мерем назди бино ва дохили хона мешем. Хона дар дуюм ошёнае. Бародаро, тарафи дувори хона мешавад ҷой барои гузоштани нақлиёт. дар ана ҳамунҷа боғчаи кӯдакона аст. Хонаи мо дар ҳамин подъезд мешавад, ошёнаи дуюм. Хонаи мо дар ошёнаи дуюм масоҳаташ 55 метри квадратӣ бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. ду хонага, як хона, ду хона балкон мешавад. Дар инҷа балкон, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. Калидори дароз таъмир кардагӣ, галагено насб кардагӣ, абой гирифтагӣ, оина мондагӣ. Инҷа ҷои либоскашрокитон ва пойафзолгузоритон. Шурӯъ кардем аз ҳоҷатхона. Ҳоҷатхонаи имрӯзаи мо мана ҳамин аст. Термекс насб кардагӣ, барои девор кафел гирифтагӣ. Дар ин қисматаш бошад ҳаст ҳаммом. Ҳаммоми имрӯзаи мо таъмири хушрӯ ва намондагӣ. Ва инаш бошад ҳаст бародарои гиромӣ стиральни машина. Инам хеле калидор дар камтарак мием. Шурӯъ мекунем аз ана ҳамин хона. Хонаи якуми мо мана ҳамин ба ҳисоб меравад. Пол гирифтагӣ, абой гирифтагӣ, люстр дора, парда дора, мебел дора, қолинам ҳаст. Ба чӣ хотир ҳамаша номбар мекунам? Ба хотире ки ҳама амёро одаме ки хона мехара, зиндагӣ мекунад, мехарад. Ва дар инҷа бошад ҳаст якта ҷейвони хеле ҳам хуб кардагӣ. Ва инаш бошад ҳаст хонаи дуюми мо. Дуюм хона ба ҳисоб меравад мана ҳамин. Телевизор мондагӣ, кондитсионераш кор кардааста, ях қандил дорад, яъне люстра мешавад, дарои хушрон, қолин партофтагӣ, столи чойхӯритон. Дар инҷа дорад якта балкони алоҳида, яке хушрӯ. Ина тамошо кунед худтон бародарон. Ду хонагаи дуюм этажда. Тиреза тарафи лаби роҳ маркази савдои иёвара нигоҳ мекунад. Ина аз ин қисмат меброем, мием рост тарафи ошхонаву балкон. Бародарои гиромӣ, ма ҳар нафаре ки ҳамин хонаро мехара, озод метавонад сехонагаш бикунад. Ин ҳам хеле якта калидорча мешавад. мием макони холӣ. Метавонед ҳамира бигирин ҳамчун сеюм хона истифода баред. Холодильник ҳам дорад. Хона бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. Газ плита дорад. Кухни гарнитур кардагӣ. Инҷа балкони дарози хушрӯакак аст. Тирезаи дигармон тарафи дувора нигоҳ мекунад. Чӣ хел зура ҳам тарафи пеши бино, ҳам пушти биноро нигоҳ мекунад. Масъалаи обаш умуман мушкилӣ нест бародарои гиромӣ қадри мо. Аз инҷа меброем масоҳат 55 квадрат дуюм ошёна бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. Нарх 468 000 сомон. хиёбони Исмоили Сомонӣ 468 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибмулкам мемонам, занг бизанед, муомила кунед, каме ҳам арзон карда мешавад.